режими Тоҷикистон мардумро ба тайёр кардани шароб тарғиб менамояд. Сокини Тоҷикистон: «Ман дин дорам ва ҳамеша ҳиҷоб мепӯшам». Вазири адлияи Тоҷикистон Рустами Шоҳмурод санаи 2 октябр барои дида баромадани ислоҳот ба қонун дар бораи ба танзимдарории давлат истеҳсол ва гардиши спирти этилӣ ва машруботи спиртдор ба депутатҳо пешниҳод кард. Дар ин хусус санаи 4 октябр хабар медиҳад Радиои Озодӣ. Депутатҳои парлумони Тоҷикистон ислоҳоти таклифшударо бо як овоз дастгирӣ намуданд. Тибқи ислоҳотҳо акнун сокинони Тоҷикистон метавонанд расман барои истеъмоли худ машруботи спиртдорро истеҳсол намоянд. Ёдрас мекунем ки ҳукумати Тоҷикистон расман мазҳаби ҳанафиро ҳамчун мазҳаби ягона барои сокинони кишвар дар сатҳи давлатӣ қабул намудааст ва бо баҳонаи ин муқобили ҳамаи намуди дигарандешӣ ва даъват ба ислом мубориза мебарад. Қабул намудани ислоҳотҳои мазкурро чунин бояд фаҳмид ки режими кунунӣ кӯшиш дорад то ин ки шаҳрвандонашро ба оғӯши мастиву майпарастӣ тела диҳад. Ҷолиби диққат аст ки мардумони Осиёи Марказӣ назар ба ҳокимоне ки бар сарашон ба таври маҷбурӣ гузошта шудааст бо суръати тез ба ҳаёти исломӣ баргашта истодаанд. Масалан, дар Қирғизистон таи соли ахир дар якчанд маҳалли зист дар ноҳияҳои гуногун бо қарори маҷлиси сокинон нуқтаҳои фурӯши машруботи спиртӣ барҳам дода шуд ва ба нуқтаҳое ки машруботи спирт доштаро мефурӯшанд ҷарима гузошта шуд. Сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд Муҳаббатхон Давлатоваро вақтҳои охир барои пӯшидани ҳиҷоб 2 маротиба дастгир намуданд. Муҳаббатхонро санаи 26 сентябр дар рафти рейд, ки дар бозори панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд баргузор гардида буд, дастгир намуданд. Ба ман таҳдид намуданд ки ба шӯъбаи милиса мебаранд ва дар он ҷо ман бояд изоҳнома нависам. Вақте ба онҳо гуфтам ки аз болояшон ба прокуратураи генералӣ шикоят мекунам, маро раҳоӣ намуданд, мегӯяд ӯ. Муҳаббатхон мегӯяд ки 3 моҳ пеш дар бозори Атуш ба ӯ бо тарзи дағалона маслиҳат доданд ки аз либоси ба тоҷикон бегона эъроз кунам. Вале ӯ фурсатро аз даст надода ба прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ариза навиштааст. Аммо дар прокуратураи ноҳиявӣ ҳаракати кормандони милисаро дар чорчӯбаи қонун эътироф намуданд. Муҳаббатхон мегӯяд ки ӯ диндор аст ва ҳама вақт ҳиҷоб мепӯшад ва касе ӯро аз фикраш гардонида наметавонад.